барои як сар ғуноҷини чорнапёсри тоза, як сар ғуноҷини чорнапёср алайи тоза бародаро. ғуноҷини фермагиягова хушрӯ тамошо кунед. ана навду дандони говӣ дорад бародаро. буқа рафтагӣ нестай. нашод хӯрдану саломатиш 100% иншоалло ягон камбудӣ надорад. ғуноҷини аҳлай. лӯбои одам бонӣ карда метавонад. як гӯдакам бонӣ карда метавонад. тамошо кунед. иншоалло каседа маъқул шуда бошад, занг зада хайрдорӣ мекунем бародаро. дастафкаш бошад дар лӯбои ҷои Тоҷикистон дастафка карда метавонем бародаро. нархи ғуноҷин бошад 16800 сомонӣ. 16800 сомонӣ мегӯем. бисёр не иншоалло кам таракша муомила карда метавонем, гирифта барака диҳоем. ҳозир айқафоҳош, рагардиҳош ҳама ҷиҳата видео мекунем. хушрӯ тамошо кунем. каседа маъқулай занг зада хайрдорӣ мекунем бародаро. рагардонем. айқафоҳош ҳам мегирем бародаро. қафоҳоша тамошо кунем. беҳад почабаланди фасонай барои гов кардан. иншоалло одами говкун хушрӯ баракат меояд. ина қафоҳош ҳам тамошо кунем бародаро. ина иншоалло мошоаллоҳ гов мешавад бародаро. ғуноҷини майда нестай, бақувватай. нархшам арзонай 16800 сомонӣ бародаро. каседа маъқулай занг зада харидорӣ мекунем. картинка ғуноҷинай беҳад моли фасон. дастафкаш бе проблема. лӯбои ҷо иншоалло дастафка карда метавонем бародаро. каседа маъқул шуда бошад занг зада хайрдорӣ кунем. иншоалло гирифта барака диҳоем.